Наздикони Одил Шарифов, ронандаи Мерседес Бенз, ки ҳафтаи гузашта дар як садама дар маҳаллаи Ваданасоси Душанбе боис ба марги ду нафар ва захмӣ шудани ду нафари дигар шуд, мегӯянд, фарзанди онҳо аз тафтишот ферор накардааст. Комил Шарифзода, падари Одил Шарифов, рӯзи 5 август дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, садама кори барқасдонии писараш набуд. Одил Шарифови 24сола сокини ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт аст. Комил Шарифзода мегӯяд: Ҳеҷ кас намехоҳад, ки як ҳодиса шавад, дигар шавад, ки ҳодиса тасодуфӣ ҳамчун чиза мондааст. Вай гуфт, ин як фалокат буд, ин ҳолат метавонад ба сари ҳама биёяд ва хост, ки то замони анҷоми тафтишот аз ҳар гуна хулосабарорӣ парҳез шавад. Вай гуфт, наздикони фавтидаҳо бо хашм суҳбат мекунанд ва мо онҳоро хуб дарк мекунем. Онҳо азизони худро аз даст додаанд, вале ин нукта ҳам бояд гуфта шавад, ки фарзанди мо барқасдонӣ ин корро накардааст. Ҳоло беҳтар аст мунтазири тафтишот бошем. Идораи бозрасии давлатии автомобилии пойтахт ба тафтишоти садамаи рӯзи якшанбеи гузашта дар маҳаллаи Ваданасос машғул аст. Мирзохон Саидов, сардори шӯъбаи робита бо ҷомеаи бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе, рӯзи 5 август ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳоло бозрасӣ идома дорад ва баъд аз анҷомаш ба хабарнигорон иттилоъ хоҳанд дод. Шӯъбаи садама нақлиётӣ ҳамо тафтишот тамом мебарам. Не, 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 бетафтиш намемонад. Тафтишот давом дора, ҳама рӯзи шидагиш одам мурда. Ҳоҷиниёз Ҷабборов, сокини Дашти Мирони ноҳияи Варзоб, дар ин садама писари 35солааш Қурбоналӣ Ҷабборов, мутахассиси пешбари Вазорати дифоъро аз даст дод. Вай рӯзи 2 август дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки ронандаи Мерседес баъди садама аз ҷои ҳодиса фирор карда, то ҳол дар куҷо буданаш ба онҳо маълум нест. Падари Қурбоналӣ афзуд, аз ин ҳодиса чанд рӯз мегузарад, вале на мақомоти тафтишотии умури дохилӣ ва на додситонӣ онҳоро даъват накарда, дар бораи ҳодиса маълумот надодаанд. Мақомоти расмӣ ба ҷуз аз як хабари Вазорати умури дохилӣ дар бораи ин ҳодиса маълумоти дигаре надодаанд. Хабари вазорат мегӯяд, садама рӯзи 3 июл рух дода, боис ба марги ду пиёдагар шуд, вале аз касе ном гирифта нашудааст. Мақомот мегӯянд, ки танҳо дар соли гузашта дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ 427 нафар ҷон бохта ва 1419 нафари дигар, аз ҷумла кӯдакон, маҷрӯҳ шудаанд. Дар чанд соли гузашта ҳам талафот дар натиҷаи садамаҳои нақлиёт дар Тоҷикистон дар тӯли сол на кам аз 400 нафар будааст. Соли 2015 446 нафар, соли 2014 449 нафар ва соли 2013 472 нафар дар роҳҳои кишвар ҷон додаанд.